Пайвандон Аслиддин Шарипови 36 соларо баъди истирдодаш аз Русия баъд аз 1.5 моҳи ҷустуҷӯ дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Хуҷанд пайдо карданд. Ӯ бародари Шавкати Муҳаммад мудири телевизиони Паём ТВ аст. Наздиконаш мегӯянд Аслиддин Шарипов моҳи сентябри соли 2022 дар Русия дастгир ва 1 октябри имсол ба Тоҷикистон истирдод шуда буд. То ин муддат мақомоти тоҷик макони нигаҳдории ӯро пинҳон медоштанд. ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва ҳоло дар студия бо мост. дуруд бар шумо. оё наздикон аз куҷо фаҳмиданд ки Аслиддин Шарипов дар боздоштгоҳи Хуҷанд аст? салом шало, салом бинандагони гиромӣ. Додстонии кул ва вазорати умури дохилии Тоҷикистон ҳамчунон ҷойи нигаҳдории Аслиддинро ошкор намекунанд, вале манобии Радиои Озодӣ ва хишовандонаш гуфтанд ки вакили мудофиъ дар ҳафтаи гузашта дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Хуҷанд бо ӯ мулоқот кардааст. вале вакили мудофиъ гуфтааст ӯ ҳанӯз ба хулосе наомадааст ки мен баъд аз Аслиддин ҳимояи ҳуқуқӣ хоҳад кард ё на. пайвандонаш кӯшиш доранд барои ӯ либосу ғизо бибаранд ва аз аҳволаш дар бозоштгоҳ огоҳ шаванд. Нина Четверткова, вакили мудофиъи Аслиддин Шарипов дар Русия дар рӯзҳои истирдоди ӯ ба Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфта буд ки бар асоси хулосаи додстонии Тагилстроев дар Нижнеи Тагили Русия ӯ барои ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ ё таблиғи онҳо тавассути интернет гумонбар аст. дар сурати исботи ин иттиҳом ба ӯ аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. Аслиддин Шарипов ин айбномаро дар рӯзҳои баррасии қазияш дар Русия рад карда буд. хуб Аслиддин дар Русия муҷри корӣ буд. Сабаби беш аз 1 сол баррасӣ шудани қазияи ӯ дар чи аст? бибинед, дуруст ки аслан вай муҳоҷир буд, вале доираҳое ки аз ин қазия огоҳ ҳастанд мегӯянд ки мақомоти Тоҷикистон мехоҳанд бародари ӯ Шавкати Муҳаммад сардабири барномаҳои Паём ТВ марбут ба ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломро хомӯш кунанд. худи Шавкат Муҳаммад ҳам дар як суҳбати қаблӣ ба Радиои Озодӣ гуфта буд ки ҳадаф бастани даҳони ӯ мебошад. земнан фаъолияти ҳизби наҳзати исломӣ дар ҳудуди Русия мамнӯъ аст. Аслиддин Шарипов аз ноҳияи Ашти вилояти Суғд ва соҳиби 3 фарзанд мебошад. земнан дар моҳи апрели ҳамин соли равон Абдуллои Шамсиддин, писари як фаъоли дигари мухолифон Шамсиддин Саидов, дар моҳи январи имсол аз Олмон ронда ва ба қавли пайвандонаш дар Тоҷикистон боздошту 7 сол зиндонӣ шуд. ба дунболи ин хоҳарзодаи Шамсиддин Саидов, Саидумар Саидовро боздошту зиндонӣ карда буданд. ташаккур барои суҳбат. ёдовар мешавам ки мақомоти Тоҷикистон дар соли 2022 наздик ба 100 нафар аз ин миён 18 гумонбар ба терроризму ифротгароиро аз кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла Русия ба Душанбе оварда бархӯроб ба муҳлатҳои дароз зиндонӣ кард.